Ассалому алайкум. Ин барномаи Кит Шоу ва бо шумо ман Баҳоаддинхон Ҳоҷиев. Сарпарастони барнома ширкати Файзи Расул, Кӯдакистони Арче, дории Калсиспей ва ҳамкори барнома фотозона Эванте мебошад. Ассалому алайкум. Шумо дурустме? Нағзми шумо? Коро чӣ хел? Дуруст. Хел серьёзно имрӯз? Ё ҳаёт бем хел серьёзно шумо? Ҳа. Ханда иқадар сахт мӯл нест аст. Ё ханда ки мегардид ме? Не. Бекор ба ханда намекунед. Кадом вақт ба ханда мекунед? Ягон кас механдонам шумо? Не. Зих мекунам ягон кас шумо? Не. Зих намекунам? Не. Чӯ серьёзно мегардид? Ё писарбача серьёзно гашт нашдак? Ҳа. Ҳа? Ҳа. Чанд сол шумо номтон зе? Аҳмадҷон. Аҳмадҷон чанд сола? 6. 6 сола. Калон шуд ягон одами серьёзно мешид ме? Чӣ хел? Кадом профессия выбор мекунед? Мактабхон. А? Мактаб. Мактабхон? Ҳа. Мактабхони серьёзне. Ҳа. Куҷо омдед шумо? Инҷа ба. Инҷа куҷо? Инҷа суратхона. Суратхона? Ҳа, ҳозир сурат мегирем. Как раз сурат гирифтем мо. Номи инҷа шумо гӯм куҷо? Инҷа фотозона Эванте. Эванте? Ҳа, Эванте. Инҷо домодто, келно бо ягон суратгирӣ гуфти шумо мана такрор шавад, омда сурат мегиранд. Ягон бор омда дидем шумо инҷа? Не. Якум бор омдосед? Ҳа. Чӣ хел будааст? Хушрӯйми? Ҳа. Куҷош мақбул шуд шумо? Инҷаш. А? Инҷаш. Ҳаминҷаш? Ҷои мешиштагӣ, а? Шумо Инстаграмам мешинедми? Ҳа. Ман шунидам шумо роликҳоро съёмка мешид. Роликҳоро? Ҳа, ролик, видеоҳоро съёмка мешид. Ягон съёмка шудагими шумо? Ҳа. Кай? Ҳозир. Ҳозир, ҳа. Ҳозир съёмка шудастед. Беғараз инҷа бо ягон ҷо съёмка шудагӣ дидми шумо? Ҳа. Куҷо съёмка шудед? Ӯсва. Ӯснаш куҷо? Ӯснаш. Инҷа амаха. Ман худам ёвам, а, сиёқ саволам биҷо бише. Ҳама ӯсими, эсими. Ӯс. Куҷонда ва ӯснаш? Ана эсин ҳайку ӯснанда. Ин шумо бахтон зе овардед имрӯз? Бахтим. Об. Об? Шумо бе ин об наметавонед ме? Не. Ин зе номаш? Кока-кола. Кока-кола? Ин калони арзкола бинад зих мешавад ин гаптон шунида. Як рӯз чӣ қадар мехӯред ин арзкола? Мӯл. Мӯл? Чандта? Сета. Сета? Бе арзкола наметавонистед? Обҷӯш намехӯред? Фақат ширинча бошад. Ҳа, ширин. Ширин, гап нест. Ким харида метавонед шумо ҳар рӯз се бор? Банки дадом. Бетон дадотон? Чанд пул ҳастин? Намедонам. Намедонед? Ҳада он ту бепсада одам, ҳар рӯз бе сети хӯрдан бад? 5. 5 сомон. Ҳар рӯз 15 сомон барои обчӣ мебарад. Ҳамин как раз 5 сом гуфтиду, пул ҳаёт ба ҳама чизи асосӣ мебоитон? Ё бепулам зиндагӣ мешавад не? Агар ба ном гу. Худо халқ мешаду, пулдор шуда монед. Дадотон буватон куҷо мебаред? Чунчуқароқ. Чунчуқароқ бе? Пулдор шуда. Дадо буватон ӯйтон Чунчуқароқ ба рафтагӣ неде? Дина рафтӣ. Дина рафтагӣ. Аҳли оилатон номошон ҳамашон медонед? Не. Е? Дадотон номашон зе? Номашон. Номашон дадом. Номашон дадотон. Паспорт биям дадотон дадо навистагӣ? Номи дадотон гӯед я номашон зе? Ҳама зе гуфта ҷеғ мезананд дадотон. Номашон Ашрафҷон. Ашрафҷон. Номи ватон че? Номи ваман. Номи вам Давлат. А? Номи вам Давлатҷон. А, ани очитон бӯётон намедонед ме? Не. Очитон номашон зе? Очима номашон Оче. А? Ҳамто оче. Ҳамто оче. Ани бӯвотон че? Бӯво. Бӯво. Бӯвотон бӯво. Ё бӯвоҷон ме? Бӯво. Бӯво. Акотон укотон ҳаям? Ком ҳай. Укотон номашон медонед мехоҳ? Номшон Умар. Умар. Уко не, а? Не. Не. Вале очито бӯето номшон намедонам гӯед. Як ҳаракат ки эстон мебиёред меям? Не. Намешавад? Тағотон, холутон ҳам? Тағотон номшон чи? Тағом номшон ичи нест. Нест номшон. Почти ними оиланда номшон набудаст, не, а? Номшон тағом. Номшон тағо. Шуд. То ами калон шудитона ин видео меистад ютубе. Калон шуда мебинду. Тағо номтон тағо баст ки мегӯед. Кеноям. А, кеноятон ҳаям. Узр написта мондиям. Кеноятон номшон медонед не худ? Ҳа. Зе номшон? Номшон Кеноиҷон. Кеноиҷон. О. Уже ҷон қӯшуд. Чото чизои бамазе, а, сиёх. Тайр ки монаш мо бе. А? Хонаи ошитон биравид, а? Намехоҳем? Хонаи очимон нав кедеге. Хонаи очитон нав кедтон. Кӯҳнаш махун нашуд ме? Чӯ нав? Тӯй шуд хонашон. Ам тӯй шуд. Наваш чӣ хел будааст ку? Наваш зӯр. Ҳажда рафтем. А кӯҳна фарқаш ҳамин наваш? Не. Аҳмадҷон, ман шумо якта саволам ҳай. Шумо ман ба ҳозир се хел чизе нишонтон дакор. Масалан, феълетон биёд, афтон чӣ хел мешавад? Феълтон омдагӣ мегӯям бо? Ҳа. Кай феълтон омад? Дина. Феъле ман ба нишон тида бо. Чӣ хел мешавад афтон феълтон биёд? Мехе. Я бо камера нигоҳ кунед, мана менаш биё. Феълетон мехе. Зиқ шавид чи, зиқ? Сих. Гир, гир, ту ягон бо гир кедиги? Кай, кай гир кедид? Дина. Ҳамаш дина баст, а? Феълтон омад, гиритон омад. Чӣ хел мешавад ки афтон гир кунед? Мехе. Чӣ хел? Гап нест. Аку ман ба хурсанд шудагитон нишон дед. Хурсанд. Ҳа. Ганда сах хурсанд шудаги рӯзитон ҳайми? Хурсанд шудан наметавонам. Ин манами ҳозир худаш хурсандӣ ва? Хурсандӣ? Ҳа. Манамина канда накунед. Манами тамта истад. Анамта. Анамта. Газдан гиред. Ин дихи нашавад афтон, хорошо? Манаминаш ҳама зӯр будаст. Саволам ба манамту ҷавоб додан гиред. Фаҳмдид не? Аҳмадҷон? Истид, инти. Ана, ана, амт. Так. Шумо ман бо якта саволам ҳа? Хона ва очитон бӯятон зиндагӣ мекунам? Ҳа. Инти, инти, инти. Хона ва гапи ким аслан гап? Чи не? Ҳечи не? Ким баландтар гап мезанад хонтон бе? Баландтар? Ҳа. Уком. Укотон. Ким пасттар гап мезанад? Бувам. Буватон. Ҳама баланд хебе гапи укотон. Ҳа. Чизе нагӯ? Гапшон гап. Гапи ягон калоно неме? Не. Гапи бӯвотон, дадотон не? Гапшон дигархе. Гапшон дихе. Ани май укотон беҳтар. Ҳа. Хуб, қабул. Ами хонтон ба ким саҳарби якум бедор мешавад? Якум ман бедор мешавам, сони уком, сони ма. Аввал шумо, сони укотон, Ҳа. сони ким? Сони бувам ки дадом. Соати чанд мехезед ки шумо? Ман соати 5 ба мехезам. 5 ба? 5 ба хезед чо мекунед? Кор мекунам. Кор? Зе кор даст 5 саҳар ки? Дадом ба родам неча. Ҳа, дадотон 5 саҳар ки мехезанд. Ва чо мекунанд ки? Чӯбои некшонак баргое. Ҳа. Хонтон земноки де? Этаж не? Не, земноки. Ҳа, корҳои земноки мӯлде, ҳа? Ба вақтар гап то офтоб баланд баромданиша ҳама корҳо мешид. Ягон бор ми прям хом берам ҳамин рӯз гуфтид ме? 5 саҳар ки намехезам гуфтид ме? Кай? Ҳозир. Ҳозир. Лекин маҷбур хеста омдид бо? Не. Маҷбур не, а? Хости худатон ки, а? Хорошо. Шумо футбол ба хуштон ҳайме? Чемпионат мир бурафтост. Ким бе шумо чемпион мешавад? Чемпион ма? Шумо? Ҳа? Килиан Мбаппе не? Килиан Мбаппе нест. Месси чи? Месси, Месси ҳай. Куҷонда? Футболанда. Хонаш куҷонда Месси? Хонаш, хонаш шаҳри дур. Шаҳри дуранде. Шумо ки агар гомда футбол бозӣ мекунанд? Ким зӯр, шумоми ё Мессиме? Мерси. Мерси ё Месси? Мерси. Месси. Месси? Леонел? Леонел. Эломер. Не, Леонел. Леми. Леонел Месси. Лемир Месси. Леонел Месси. Ичи, ҳами хеле кашам зӯр. Хебе шумо беҳтар. Месси иқа бозӣ наметавонад футболро. Не, бой нечия. Бой метиҳад шуморо. Чанд сол чи бозӣ мекунед шумо футболро? Да. Да? 10 сол. 10 сол бозӣ мекунам. Худтон 6 сола неки. Ман 6 солаю футбол намерам. Дадам негуфтосиям. Негуфтосиям. Чӯе? Ҳамте. Шумо худтон маъқулми футбол? Ҳа. Футбол бирафтосиям. Ҳа? Вай. Липопоя метан гирафтосиям яхе. Яхе. Дига ҷо нест? Нест. Не. Шумо ман ба бо ягон тайёр кам дидем имрӯз гуфта метиҳам гуфта? Тайёр ҳеҷ нест. Ҳеҷ нест. Ҳамаша нотайёр омдидан имрӯз? Ҳа. Шумо ман ягон суруд ба хуштон ҳаме? Суруд ба? Ҳа, суруд. Ами ким участник набиёд имрӯз, ҳар яктошо суруди нағз медишоро ман ба хонда додишо накун. Ҳай мегон ту нағз медигито? Ҳа. Кима гӯш мекунед сурудои? Ашӯли Тоҷикистон. Ашӯли то дахта хондед чи? Муаллимам гуфтагӣ нест. А нимаш гӯед. А нимаш? Агар нимаша донед. Нимаш нест. Малаш, охираш ҳайме? Ҳа. Охираша медонедми? Гӯед чи охираша? Охираш Тегуназо келин оҳанги Сураймою такон. Вақте гимн, гимни Тоҷикистоно медонед шумо? Гимни Тоҷикистон? Ҳа. Ана. Шумо имрӯз барои иштироки фаъолона барномаве аз Файзи Расул йогурт. Азалия, марҳамат. Йогуртро хуштон ҳайме? Чӣ хелак маззаш бе? Мани. Ҳаминашми? Кироя ами нағз метон дутта шумо. Раҳматои калон иштирок барномаве. Мана шата ҳадам камеру хай гӯй. Ҳамаи. Хай. Агар хоҳед ки фарзанди шумо низ дар ин барнома иштирок кунад, пас ба инстаграми Китшоу номнавис карда дархост гузоред. Сарпарастони барнома ширкати Файзи Расул, Кӯдакистони Арча, Дори Калсиспей ва ҳамкори барнома Фотозони Иванте мебошад. Бо шумо будам ман Баҳоваддин Хоҳонҷиев ва ин буд барномаи Китшоу. Хайр то боздид.